салом арз мекунем ба шумо бинандагони гиромӣ ва ҳаводорони варзиш. Ин навбат низ ҷолибтарин хабару гузоришҳоро пешкашатон мегардонем. Дар студия Алиҷон Талбаков. дар муассисаи давлатии мактаби махсуси варзишии захираҳои олимпӣ рақами 5 шаҳри Душанбе миёни духтарон мусобиқаи ҷумҳуравӣ оид ба волейбол доир гардид. дар сабқати варзишии 6 даста миёни ҳам рақобат намуданд. тафсилоти дигар дар сюжаи тайяр гардида. ин мусобиқа 6 дастаи волейболбозонро аз шаҳри Душанбе, вилоятҳои Хатлону Суғд ва ноҳияҳои тобеи марказ бо ҳам овард. сабқат аз рӯи қуръапартоӣ дар гурӯҳҳои А ва Б ҷараён гирифт. духтарони ҳарду даста кӯшиш намуданд ки баҳри ҳифзи гурӯҳи худ мубориза баранд. бояд қайд намуд ки дар мактаби махсуси варзишии захираҳои олимпии рақами 5 шаҳри Душанбе барои иштирокчиёни мусобиқа шароити арзанда фароҳам оварда шудааст, зеро ин муассисаи соҳаи варзиш бо пуррагӣ аз таъмир бароварда шудааст. тибқи иттилоъ ҳар даста то ба финал расидан бо 3 даста рӯбарӯ шуд. мушоҳидаҳо нишон доданд ки ҳар бозингар аз касбияти ин намуди варзиш огоҳ аст ва ба сабқат бо омодагӣ ҷиддӣ омадааст. дар мусобиқаи ҷумҳурии оид ба волейбол дар шаҳри Душанбе гузаронида шудааст. иштирок карда дар финал бо командаи Душанбе 1 бозӣ кардем. варзиш дар ҳаёти духтарон хеле аҳамияти калон дорад. аввало сиҳату саломат мебошем ва вақти худро ба чизҳои беҳуда сарф намекунем. мураббии дастаи вилояти Суғд Сарҳад Ғаниев, ки дар мусобиқа довар буд, мегӯяд дастаи духтарон ба намуди волейбол дар вилояти Суғд шавқи беандоза доранд ва ба ин сабқат низ бо омодагии ҷиддӣ омаданд. ҳамин аст ки дастаи волейболбозони вилояти Суғд дар мусобиқаи мазкур мақоми дуввумро соҳиб гаштанд. мувофиқи қуръапартоӣ дастаи вилояти Суғд дар гурӯҳи А бо дастаи шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ва дастаи Душанбе 2 дар як гурӯҳ буданд. мо то ин дам дар бозӣ аз болои 2 даста, яъне дастаи шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ва дастаи Душанбе 2 ғолиб баромада ба даври финалӣ роҳ ёфтем. дастаи вилояти Суғд моҳи апрел чемпионати ҷумҳурии Тоҷикистон шуда гузаштагӣ буд ки дар ин ҷо иштирок карданд. баъд аз моҳи апрел ин аввалин мусобиқа мебошад ки дастаи вилояти Суғд иштирок мекунад. боиси таъкид аст ки дар даври финалии мусобиқа 4 даста Душанбе 1 ва 2, Хатлон 1 ва дастаи вилояти Суғд иштирок намуданд. аз рӯи натиҷаи холҳои марҳилаҳои аввал дастаи Хатлон 1 бо Душанбе 2 барои зинаҳои сеюм ва чорум мубориза бурданд. бояд қайд намуд ки дар вақти аввал дастаи Душанбе 1 ҳисобро 25-18, дар марҳилаи дуввуми бозӣ 25-15 ва дар даври сеюм 25-14 ба нафъи худ нигоҳ дошт, ки дар натиҷа мақоми сеюм насиби дастаи Душанбе 2 ва зинаи чорум ба дастаи волейболбозони Хатлон 1 дода шуд. 4 сол аст ки ман аз намуди волейбол машқу тамрин мекунам ва дар мусобиқаҳои ҷумҳуравӣ ноҳиявӣ иштирок карда истодаем. дар ин мусобиқа мо ҷои чорумро гирифтем, роҳ афтода нашудем. муҳимаш бозӣ кардан, бозӣ дидан мебошад. 4 сол мешавад дар ин толори варзишӣ машқ мекунам ва мураббии ман Тайғуришоевам Рухшона мебошад. ман дар ин мусобиқаи ҷумҳуравӣ иштирок дорам ва дар ин мусобиқа бо дастаҳои вилояти Суғд ва ноҳияҳои тобеи марказ иштирок кардем ва дар даври финалӣ бо дастаи Хатлон 1 иштирок намуда сазовори ҷои сеюм гаштем ва мо рӯ афтода нестем ки ҷои сеюм гирифтем ва кӯшиш мекунем ки дар мусобиқаҳои дигар ҷои аввалро ишғол намоем. барои мақоми аввал дастаи Душанбе 1 бо дастаи вилояти Суғд сабқат карданд. аз аввали бозӣ пешгомиро дастаи Душанбе 1 ба даст гирифт ва кӯшиш намуд ки то анҷом ҳисобро ба манфиати худ нигоҳ дорад, тавре ки маълум гардид бо маҳорати баланди худ духтарони дастаи Душанбе 1 тавонистанд ки дар мусобиқа мақоми аввалро гиранд.
бо ҳамин тартиб сабқати варзишии ҷумҳуриявӣ аз намуди волейбол аз санаи 5 то 8 октябри соли равон идома кард. дар анҷом ширкатдорони фаъол ва ғолибон ки дастаҳои Душанбе-1, дастаи вилояти Суғд, Душанбе-2 ва дастаи Хатлон-1 дар зинаҳои 1, 2, 3 ва 4 муайян гардиданд, аз ҷониби масъулин бо ҷому медал ва ифтихорнома қадр карда шуданд. дастаи мунтахаби миллии футзали Тоҷикистон таҳти роҳбарии сармураббии мутахассиси гурҷӣ Александр Дзабирадзе омодагиро барои ширкат дар марҳилаи ниҳоии чемпионати Осиё ки аз 2 то 13 декабр дар давлати Кувайт баргузор мешавад, идома дода истодааст. Дар доираи ин омодагӣ даста ҳар рӯз 2 маротиба дар маҷмӯаи варзишии болопӯшидаи Кумитаи андози назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тамрин мекунад. Мутахассиси гурҷӣ барои иштирок дар ин чорабинӣ ки то 10 октябр идома меёбад, 18 бозингаро даъват намудааст ки аз инҳо 3 кас дарвозабон мебошад. Ёдрас мешавем ки дар 16-умин чемпионати Осиё ки аз 2 то 13 декабр дар Кувайт баргузор мегардад, дастаи мунтахаби миллии футзали Тоҷикистон дар гурӯҳи А баромад мекунад. рақибони футболбозони мо дастаҳои мунтахаби миллии футзали Туркманистон, Ветнам ва Умон мебошанд. 5 дастаи беҳтарини иштирокчии марҳилаи ниҳоии чемпионати Осиё 2020 соҳиби рохат ба 9-умин чемпионати ҷаҳон оид ба футзал мешаванд. чемпионати ҷаҳон оид ба футзал соли оянда дар давлати Литва баргузор мегардад. Федератсияи миллии ҷиу-ҷитсуи ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли равон нахустин мусобиқаи ҷумҳуриявиро доир намуд, зеро бо иллати паҳншавии бемории ҳамагири COVID-19 имконият даст надод ки сабқатҳои варзишӣ баргузор карда шаванд. Дар ин мусобиқа сатҳи ҷумҳуриявӣ дӯстдорони ин нави варзиш ширкат варзиданд. мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба ҷиу-ҷитсу дар муассисаи давлатии Мактаби ҷумҳуриявӣ маҳорати олии варзишӣ оид ба намуди теквандо сурат гирифт. мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба ҷиу-ҷитсуи бразилиягӣ бо ташаббуси Кумитаи корбоҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо Федератсияи миллии ҷиу-ҷитсуи ҷумҳурӣ доир гардид. ин нахустин сабқати расмии ҷумҳуриявӣ дар мавсими равон ба ҳисоб рафт. дар маросими кушодашавии мусобиқот аз ҷониби масъулин қайд гардид ки соли гузашта барои федератсия соли бобарор буд. далели ин гуфтаҳо метавонад 13 медали тилло, 10 нуқра ва 9 ҷоизаи биринҷӣ бошад ки варзишгарони ин ришта аз чемпионати ҷаҳон, сабқати осиёӣ ва гран-приву байналмилалӣ ба даст оварданд. дар ифтитоҳи сабқати ҷумҳуриявӣ бархе аз дастпарварони федератсия ки дар мусобиқаҳои мухталиф аз худ таъссуроти амиқ боқӣ гузоштанд, бо унвону камарбандҳо сарфароз гардонида шуданд. кӯшиш кардем ки барои омода намудани таҷрибаи дастаҳои мунтахаби ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2020 муайян намоем, чунки дар соли 2021 якчанд мусобиқаҳо дар назар мебошад ва ин варзишгароне ки дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ байни наврасон иштирок карда истоданд аз вилояти Суғд, дастаҳои вилояти Суғд ва дастаҳои вилояти Хатлон ва дастаҳои шаҳри Душанбе ва инчунин аз ноҳияи тобеи шаҳри Марказ иштирок карда истоданд. мусобиқа дар вазни аз ҳама хурд миёни варзишгарони 5 сола боло пуршиддат гузашт. барои муайян кардани ғолиб миёни кӯдакону наврасон 3 дақиқа ва барои ҷавонон то 5 дақиқа вақт ҷудо карда шуд. хурдсолон дар сабқат қувваозмоӣ хуб нишон доданд. албатта ин аввалин ширкати эшон дар фаъолияти варзишгариашон маҳсуб намеёфт. من عبدالله سلمان در این مسابقه سزاوار جای اول شدم. من میخوام که در آینده پرچم بردار ملت شوم. خیلی شایسته میشه که در این نمودی ورزشی جیوجیتسو مشق میکنم و من امروز سزاوار کمربندی سبز شدم. من میخوام در آینده پرچم بردار تاجیکستان شوم. чуноне гуфтем қувваозмоӣ миёни наврасон дар навъи гӯштини бразилиягӣ ҷолибу дидани сурат гирифт. дар вазни 28 кило чемпиони ду каратаи ҷаҳон аз рӯи ҷиу-ҷитсу Мансур Сабуров мубориза бурд. чун ҷиу-ҷитсу як навъи гӯштини бразилиягӣ аст, қувваозмоӣ бештар дар ҳолати партерӣ ҷараён мегирад. ҳарчанд рақиби Мансур саъй кард то дар муқобилаш хуб истодагарӣ намояду соҳиби имтиёзе гардад, лек таҷрибааш кифоягӣ накард. аз ин рӯ ном бурда бо
бо ҳисоби калон ба шикаст дучор омад. ин ғалабаи нахустини Мансур дар сабқати дохилии соли ҷорӣ аз рӯи ҷиу-ҷитсу набуд ва ин дафъа ҳам собит сохт ки дар вазнаш беҳтарин аст. ёдовар мешавем ки Мансур дар мусобиқаи кушоди шаҳрӣ ки соли равон ба иди Наврӯз бахшида шуда буд зафар ёфтааст. албатта ин барои Мавсуф марҳилаи омодагӣ ба сабқатҳои сатҳаш баланд маҳсуб ёфт. номбурда қувваашро дар навъи ҷиу-ҷитсуи бразилиягӣ ки маҳз унвони қаҳрамониро аз рӯи ин нав соҳиб шудааст санҷид. чун вай 3 маротиба дар сабқати бонуфуз иштирок кардааст, дар иҷрои сабку услубҳои хоси ҷиу-ҷитсу дар муқоиса ба рақибонаш афзалияти бештар дошт. албатта мусобиқаҳои бурунмарзӣ ба варзишгарон имкон медиҳад ки аз ҳарифон хусусиятҳои хоси ин ё он навъи варзишро биомӯзанд. ман имрӯз дар ин мусобиқа дар вазни 30 кило иштирок кардам ва 2 рақиб доштам. ҳардуи онҳоро буридам ва сазовори ҷои аввал гаштам. ҳоло дар пеш ман аз намуди наги баромад мекунам ва дар онҷоро мехоҳам ки ҷои аввалро гирам. ва ҳамаи дӯстон тавсия медиҳам ки ҳар рӯз машқ кунанд барои он ки варзиш гарави саломатист. яке аз дастпарварони федератсия Суннатулло Одинаев дар вазни хеш маҳорати хуби варзишӣ нишон дод. мавриди зикр аст ки охирин мусобиқаи сатҳи ҷумҳуриявӣ дошта барои Суннатулло ин сабқати шаҳрӣ буд. Мавсуф дар бисёр мусобиқаҳо ширкат варзида беҳтарин шуд. моҳи марти соли ҷорӣ дар сабқати кушодаи шаҳрӣ ҷои якумро ишғол намуд. дар оянда мақсад дорад то мисли Алиҷон Давлатов устоди варзиш шавад ва варзишгарони лаёқатмандро тарбия кунад. дар мусобиқаи ҷумҳуриявӣ бошад дар вохӯрии финалӣ бо бартарии зиёд ғолиб омад. аз ин лиҳоз ин сабқат барои Суннатулло хотирмон буд, зеро боз Мавсуф соҳиби камарбанди сабз гардид. ман 4 сол аст ки дар ин намуди варзиш фаъолият карда истодам ва бисёртар миннатдории худро ба устодам Давлатов Алиҷон мерасонам ки ӯ маро ба зинаҳои баланд оварда расонд. дар 4 соли фаъолиятам маро устодам ва камарбанди сабз сазовор дониста ва имрӯз дар ин мусобиқаи ҷумҳуриявӣ маро ба он шараф гардонид. мусобиқа ба ҳамдастаи Суннатулло Алиҷони Сайвалӣ низ бо барор гузашт. ёдовар мешавем ки Алиҷон дар мусобиқаи кушод ки моҳи март сурат гирифт иштирок карда ҷоизадор шуд, аммо ҳунарнамоияш дар сабқати навбатӣ беҳтар арзёбӣ гашт. аслан ӯ беш аз 5 сол аст ки нозукиҳои ин навъи варзишро меомӯзад. дар муддати 5 соли машқварзиаш имкон пайдо намуд дар чандин мусобиқаҳо қувваозмоӣ кунад. аз ҷумла дар сабқати нахустин аввалин шуда қуллаи Мақсудро фатҳ кард. соли 2017 дар мусобиқаи байналмилалии шаҳри Алмато иштирок карду ба сафи ҷоизадорон шомил гашт. Мавсуф дар рӯзи варзишгарон бо унвони устоди варзиш қадрдонӣ шудааст. барои Давлатов Алиҷон маш тамрин мекунам. ман соли 2018 дар ҷумҳурии Қазоқистон мусобиқаи байналмилалӣ шуда гузашт. дар он ҷо ҷои дуюм гирифтам. ҳарифони ман якум ҳарифи ман аз давлати Қазоқистон буд ки ман ӯро бо ла додани даст мағлуб кардам ва дуюм ҳарифи ман аз давлати Монголия буд ки ӯро ҳам мағлуб кардам. ин меҳнатҳои маро президент федератсия Алиҷон Давлатов хар навда ба ман номзади устоди варзиш доданд ва ман дар оянда боз ҳам кӯшиш мекунам ки боз аз ин ҳам зинаҳои баландро фатҳ кунем. соли ҷорӣ мебоист чемпионати Осиё, сабқати ҷаҳонӣ ва мусобиқаҳои байналмилаливу минтақавӣ доир мегардид, вале бо иллати авҷ гирифтани бемории ҳамагир мусобиқаҳо ба таъхир афтод. ба иқрори масъули федератсия, Алиҷон Давлатов чанд маротиба барои мураббиёну варзишгарон тариқи онлайн машғулиятҳои амалӣ назариявӣ ташкил гардид. ҳамзамон Мавсуф илова кард ки мусобиқаҳои осиёӣ, ҷаҳонӣ ва байналмилалӣ ба соли 2021 мавқуф гузошта шудааст. бояд қайд намуд ки навъи ҷиу-ҷитсуи бразилиягӣ ба барномаи бозиҳои осиёи наврасон шомил шудааст ва аллакай варзишгарони наврасимо ба ҳаққи ширкат дар сабқати мазкур соҳиб шуданд. дар Фарҷом ғолибону ҷоизадорон бо медалу диплом сарфароз гардонида шуданд.
дар Федератсияи Россия давоми 3 рӯз чемпионати кушоди Авроосиёи оид ба ҷиу-ҷитсу миёни кӯдакону наврасон баргузор шуд. Дар қатори варзишгарони кишварҳои дигари қора ду навраси тоҷик Мунис ва Абубакр Давлатовҳо ҳам дар ин мусобиқа ширкат намуданд. дар ин бора Федератсияи ҷиу-ҷитсу ҷумҳурӣ хабар дод. Мунис Давлатов 8 сол дошта дар вазни 24 кило ҳунарнамоӣ намуд. ӯ ба Марк Савич аз Чехия, Никита Антонов аз Беларус ва Андрей Асташев аз Россия дастболо гардида унвони чемпиониро соҳиб шуд. Абубакр Давлатов миёни варзишгарони соли таваллудашон 2013 дар вазни 23 кило ғолиби мусобиқа дониста шуд. ӯ дар даври аввал Павел Савостики русро шикаст дода бар ҳарифони навбатии худ Никита Михайлов аз Беларус ва Степан Макаров аз Россия дастболо гардида медали тилло гирифт. чемпионати Тоҷикистон байни наврасони зери 14 сола аз намуди футбол аз 30 сентябри соли равон оғоз гардида то санаи 6 октябр идома кард. дар ин сабқати варзишӣ 10 даста аз шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ байни ҳам рақобат намуданд. тафсилоти бештар дар сюжаи таъйиннамудаи ҳамкорамон. тибқи ҷадвали баргузории мусобиқа бозии аввалро дастаи Равшани Кулоб бо тими футболбозони Мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишии шаҳри Душанбе оғоз намуданд. рақобати ин ду даста ҷолибу диданӣ сурат гирифт, зеро ҳар як бозингар талош мекард то бартарии бозиро ба ихтиёри хеш гирад. бозӣ аз ду қисм иборат буд. дар қисмати аввал пешсафии сабқатро тими футболбозони Мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишии шаҳри Душанбе ба даст гирифт. ҳамин тавр дар нимаи аввал футболбозони дастаи шаҳри Душанбе тавонистанд бо нишон додани маҳорати бозингарии худ бо ҳисоби 3-0 дастболо гарданд. من طول 3 سال است در این دسته مشق میکنم و مربی ما حمید ناصر میباشد. ما در این مسابقه با روشن کلاب بازی کردیم و ما در یکم تایم با 3-0 غلبه نمودیم. ما میخواهیم در چمپیونات های دیگه غلبه به دست بیاریم، چمپیون جهان شویم. мавриди қайд аст ки мусобиқа бо ибтикори лигаи футболи кӯдакону наврасони Федератсияи футболи Тоҷикистон ба роҳ монда шуда, ҳадафи он пеш аз ҳама дарёфт ва шомил намудани тими беҳтарин ба лигаи футболи кӯдакону наврасон мебошад. ҳамзамон наврасон метавонанд бо рӯй овардан ба варзишу солимӣ, хусусан футбол, рӯҳану ҷисман обу тоб ёбанд ва саломатии худро ҳифз кунанд. илова бар ин гуна сабқати варзишӣ метавонад насли имрӯзро аз оворагардӣ боздорад ва дар самти тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш тарбия кунад. чемпионати Тоҷикистон байни наврасони зери 14 сола аз 3 марҳила иборат мебошад. яъне марҳилаи аввал ин дар шаҳру ноҳияҳо баргузор мегардад. марҳилаи дуюм бошад, ин марҳилаи дуюм дар вилоятҳо баргузор мегардад. яъне дастаҳои ғолиби марҳилаҳои якум рохат ба марҳилаи дуюм мегиранд ва марҳилаи ниҳоӣ, яъне финални част, марҳилаи ниҳоии ин мусобиқа дастаҳое ки дар шаҳру вилоятҳои худ ғолиб гардиданд рохат ба марҳилаи ниҳоӣ мегиранд. бояд иброз намуд ки дар вақти муайяншудаи мусобиқа дастаҳо миёни ҳам рақобат карданд. тавре мушоҳида гардид, аллакай миёни бозингарони зери 14 сола аз намуди футбол касбияти варзишӣ дида мешавад, зеро ин наврасон аз нозукиҳои футбол огоҳанду дар мусобиқа чӣ гуна сабқат карданро омӯхтаанд. тибқи низомнома бояд аз миёни дастаҳо 4 даста ба марҳилаи ниҳоии мусобиқа роҳ меёфт. бинобар ин ҳар даста ва ҳар бозингар кӯшиш намуд ки дар марҳилаи ниҳоӣ иштирокчии сабқат бошад. чуноне мушоҳида гардид, аксари ин бозингарони наврас ба намуди футбол шавқу рағбати беандоза доранд. ҳатто дар ҳолати мағлуб шуда низ роҳафтода намешаванд. муҳимияти варзишро иштирок намудан дар чунин мусобиқаҳо медонанд. дар рӯзи охири чемпионати Тоҷикистон байни наврасони зери 14 сола аз намуди футбол 4 даста байни ҳам рақобат намуданд. мавриди қайд аст ки дар ин сабқат барои дарёфти зинаи сеюм дастаи наврасони вилояти Хатлон бо тими наврасони вилояти Суғд ва барои дарёфти мақоми якум дастаи наврасони Мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишии шаҳри Душанбе бо дастаи солори Мактаби махсуси захираҳои олимпии пойтахт рақобат карданд. дар ин дидор дастаи наврасони вилояти Суғд
тими наврасони вилояти хатлонро шикаст доданд ва ба гирифтани мақоми сеюм даст ёфтанд. ёдовар мешавем ки сабқати мазкур дар варзишгоҳи марказии шаҳри душанбе сурат гирифт. тавре мушоҳида намудем барои дарёфти мақоми якум дастаи наврасони мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишии шаҳри душанбе бо дастаи солори мактаби махсуси захираҳои олимпии пойтахт рақобат карданд. қобили қайд аст ки дар қисми якуми бозӣ пешсафии сабқатро тими футболбозони дастаи солор ба даст гирифт. нимаи дуюмии рақобат низ шадид сурат гирифт, зеро дар ин дидор ҳисоби бозӣ мусовӣ сурат гирифт, вале ҷараёни бозӣ дар дақиқаҳои охир куллан тағйир ёфт. ҳамин тавр дастаи солори мактаби махсуси захираҳои олимпии пойтахт тавонист бо ҳисоби 4-2 даст боло гардад. дарвозабин дастаи соломешон ки дар ин мусобиқа сазовори ҷойи аввал гаштем. мо хурсанд аз оне ки дар ин мусобиқа сазовори аввал гаштем ва дар марҳилаи финалӣ дастаи эршевсими шаҳри душанберо бо ҳисоби 4-2 мағлуб намудем. хурсанд аз он ҳастем ки дар ин мусобиқа мо иштирок карда сазовори ҷойи аввал мегардем. ҳар як мураббӣ ба худаш як мақсад дорад. дар оянда мехоҳам ки на фақат аз дастаи ман, аз тамоми ҳамин иштирокчиҳо дар мунтахаби тоҷикистон баромад кунанд. баъди анҷоми сабқати мазкур марҳилаи мукофотсупорӣ оғоз гардид. нахуст масъулин беҳтарин бозингарони ин дидорро муайян карда ба онҳо диплому сипоснома тақдим намуданд. ҳамин тавр дар вазъияти тантанавӣ ғолибони сабқат бо ҷом ва медалу ифтихорнома қадрдонӣ карда шуданд. ما در پول فینال با سولار باز دادیم و برای جای سوم با خطلان بازی کردیم. جای سوم رو ما جایگیر شدیم و ما حاضر در جای سوم رو اشغال کردیم و خیلی خرسند هستیم. ёдрас мешавем ки дар чемпионати тоҷикистон байни наврасони зери 14 сола аз намуди футбол мақоми якумро дастаи солори мактаби махсуси захираҳои олимпии шаҳри душанбе, зинаи дуюми мусобиқаро дастаи наврасони мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишии пойтахт ва ҷои сеюмро дастаи наврасони вилояти суғд соҳиб гардиданд. ҷоми президенти Федератсияи баскетболи Тоҷикистон аз санаи дуюм то 7 октябр идома кард. бозии финалӣ бо иштироки дастаҳои баскетболи Душанбе ва Легенда шоми 7 октябр дар толори варзишии муассисаи давлатии мактаби махсуси варзишии захираҳои олимпӣ рақами 5 шаҳри Душанбе баргузор шуд. бозӣ бо ҳисоби 97-72 бар нафи баскетболбозони тими Душанбе хотима ёфт. ҳамин тариқ нахустин ҷоми президенти баскетболи Тоҷикистонро тими Душанбе соҳиб шуд. мақоми сеюмро дар ин мусобиқа бозингарони дастаи Дизел Повер моли худ сохтанд. ҷоми президенти Федератсияи баскетболи Тоҷикистон бори аввал дар Тоҷикистон сурат гирифт ки дар он 8 даста аз шаҳри Душанбе иштирок дошт. ин хабарро ноиби президенти Федератсияи баскетболи ҷумҳурии Тоҷикистон Мақсуд Ҳаётов расонаӣ намуд. барои наврасони 15-сола чемпионати Тоҷикистон имконият дод ки аз маҳорати касбии худ дарак диҳанд. ин варзишгарони наврас дар марҳилаи 16-уми мусобиқа аз намуди футбол қувватсанҷӣ намуданд. сабқати варзишӣ имконият медиҳад ки беҳтарин дастаи футболбозони навраси 15-сола муаррифӣ гардад. гузориши ҳамкорони мо аз ҷараёни мусобиқа. марҳилаи 16-уми мусобиқаи варзишӣ аз намуди футбол байни наврасони 15 сола дар майдони варзишии Душанбе аренаи пойтахт сурат гирифт. асосан наврасони 15 сола таи 2 моҳ аст ки дар чемпионати Тоҷикистон иштирок намуда истоданд. дар даври 16-уми мусобиқаи мазкур 10 даста байни ҳам рақобат дошта, аз миёни онҳо дастаҳои ғолиб ба марҳилаҳои баъдӣ роҳхат мегиранд. маврид ба қайд аст ки бозии нахустинро дар ин дидор дастаи наврасони мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишии шаҳри Душанбе бо тими наврасони мактаби махсуси захираҳои олимпии пойтахт анҷом доданд. тибқи иттилоъ наврасони дастаи мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишии шаҳри Душанбе зери роҳбарии мураббии варзида Ҳасан Раҷабов машқу тамринҳои худро идома дода дар 15 бозии чемпионати мазкур 9 ғалаба, 5 бохт ва 1 мусовӣ анҷом доданд ва айни замон дар зинаи сеюми ҷадвали мусобиқа қарор доранд. дар марҳилаи 16-ум низ пешсафӣ насиби ин даста буда дар қисми аввали бозӣ футболбозони ин тим тавонистанд рақиби худро бо ҳисоби 3-0 мағлуб намоянд.
ما در این چمپیونات 15 بازی کرده و در 9 بازیش غالب آمدیم و در 5 بازی ناکام شدیم و در 1 بازیش مساوی کردیم. من در این دسته طول 3 سال می شود که مشق میکنم و ترینری من رجب حسن می باشد که او مرا همین خیلی تیار کرده است که من در این چمپیونات خیلی هم بازی‌های خوب نشان دادم. یادآور می‌شویم که نورسون مکتب مخصوصی ذخیره‌های المپی شهر دوشنبه زیر راهبری مربی خیول حسنوف مشق و تمرین نموده در سبقت مذکور 15 بازی کردند. در این چمپیونات آنها توانستند 3 غلبه، 11 باخت و 1 مساوی انجام داده موقع دسته خود را در جای 8م نگاه دارند. ما در این مسابقه طول 2 ماه اشتراک کرده ایستادیم و بسیار بازی‌ها را با غلبه و بسیارشان با باخت به انجام رساندیم و در این بازی می‌خواهیم که یعنی حریفان خود را مغلوب نماییم. باید قید نمود که در این سبقت برای دسته ها 80 دقیقه وقت جدا گردیده بود. هر یک نفر توانست از خود مهارت بلند نشان داده دسته خود را پیش صف نماید. همین طور در قسمت دومی رقابت بازی دسته ها شدت گرفت و دسته نورسان مکتب جمهوریوی مهارت عالی ورزشی شهر دوشنبه توانست با حساب 7-0 غالبیت کامل را صاحب شود. باعث قید است که امروز برای ورزشگران از نمودهای مختلف ورزش و در سن و سال گوناگون چنین سبقت راه اندازی کرده می شود و توسط مسابقه ها نورسان و جوانان از مهارت خود درک می دهند و به این وسیله طرز حیات سالم و تربیت جسمانی را انتخاب می نمایند. فوتبال که ورزش رقم 1 دانسته می شود دوستداران و مخلصان زیاد دارد. همزمان اشتراکچیان این رشته ورزش نیز در سبقت کم نیستند. خاطررسان می نماییم که چمپیونات تاجیکستان بین نورسان 15 ساله از 18 دور عبارت می باشد و پس از جریان گرفتن مرحله های مقرر گردیده بهترین ها معین گردیده با جام و دیپلم، مدال، افتخارنامه و تحفه های مخصوصی تأسیس داده کمیته تدارکات قدردانی کرده می شوند. دسته فوتبال рамис испечаки шаҳри душанбе ғалабаи 7-уми пайдарҳами худро ба даст оварда пеш аз муҳлат чемпиони тоҷикистон миёни дастаҳои собиқадорон гардид. дар даври сипаришуда дастаи собиқадорони рамис испечак дар майдони худ дастаи футболи хайри шаҳри ваҳдатро бо ҳисоби 6-5 мағлуб намуд. дар бозиҳои дигар дастаҳои қатлони шаҳри бохтар бар давлат содиқи ноҳияи восе бо ҳисоби 5-3, равшани шаҳри кӯло бар дастаи собиқадорони шаҳри душанбе бо ҳисоби 3-0 ва фирдавс чил бар шери восеи ноҳияи восе бо натиҷаи 4-2 ғалаба намуданд. имсол бо сабаби хуруҷи бемории COVID-19 чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои собиқадорон бо системаи даврӣ дар як давр ҷараён гирифта истодааст. бо касби 21 имтиёз ва дастнорас будан бар рақибон дастаи рамис испечаки шаҳри душанбе аллакай унвони чемпиониро соҳиб шуд. бинандагони гиромӣ, ин буд он ҳама хабару гузоришҳое ки мо аҳли эҷод пешкашатон гардонием. хайр, шоду пирӯз бошед.